Ассалому алейкум бародаро. Мо қарор дорем дар Мошин бозор Душанбе барои шумо якта Toyota Verso дар беҳтарин ҳолат. Состоянияш беҳад тоза хушрӯ. Солаш 2006, мотор 1.8. Балоншошам состоянияшон соза 80%. Мошин беҳад дар ҳолати хуб аст. Задагӣ ягон ҷош надорад мега. Нормакнем. Моториш старт мекунем. На ҳолати моториш, мотор 1.8. Нацникои пешиш ҳамаша. Бине. Ошафа ки фар дора. Бароша о мешапа ба датчик даждияк дора. Ойнош шоткош кор мекунад. Боронинда. На ҳолати мошин берунаш. Даруни мошин обшивкош тоза. Ягон хидаридаги кандаги надора ягон ҷош. Даруни салон. Сиделиошам тоза, ягон ҷош кандаги даридаги надора. Потолокшам таб тоза. Мошин печка кондиционерамаш 100% кор мекунад. Ниҳоят обшивкош, бисёрш обшивкош даридаги кандаги тоза пачка. Сидельниёш. На мошин мултирол. 14 электропакет. На старт-стоп. Ҳамаш қоидави кор мекунад. Автопилот дора бо. ҳуҷҷатҳои мошина солона ҳамаша дора. Утилизатсия ҳуҷҷати солона ҳамаш тайёра. Ҳамакни бардора биёед. Ба устоотон бо айпеш бинен, савдо кунен. Нархи мошин 105,000 сомон. Барои шумо розӣ кардем 105,000 сомон. Нархи дастрас. Ина дамкрат, балони калит ҳамаш ҷошта. 7 нафара баш. Мошин 5 нафара нест, 7 нафара. Мотор 1.8. Состояние мошин берунаш. Я тоже хушрӯ. Дарунаш ҳамаш. Сиделиошам тоза, ягон хидаридаги кандаги ягон ҷош надора.